95 корхонаи хурду бузурги саноатӣ дар 9 моҳи аввали соли равон дар вилояти Суғд ба истифода дода шудааст ки ҳадафи асосии таъмини бозори дохила бо маҳсулоти ватанӣ, воридоти ивазкунанда ва таъмини сокинон бо ҷои кори доимӣ мебошад. мувофиқи маълумот, қисми аз ин корхонаҳо ба истеҳсоли маҳсулоти хӯрокқанодӣ, қисми дигар ба истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ, хӯроки чорво, паррандапарварӣ, коркарди чарм ва истеҳсоли пояфзол, маҳсулоти полиэтиленӣ, банду басти меваи хушк, дузандагӣ ва дигар самтҳо фаъолият доранд. мувофиқи рӯйхати пешниҳодшуда дар шаҳри Бустон 4 корхона мавриди истифода қарор гирифтааст ки яке аз онҳо ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Бустон мебошад ва истеҳсолоти мазкур 7 апрели соли равон бо 12 ҷойи корӣ ба фаъолият шурӯъ кардааст. самти фаъолияти он истеҳсоли маҳсулоти полиэтиленӣ буда ашёи хумро аз ҷумҳурии Эрону Узбекистон ворид менамояд ва қисман аз полиэтиленҳои дубора коркардшаванда маҳсулот истеҳсол менамояд. иқтидори истеҳсолии коргоҳи мазкур дар як моҳ 17200 тонна буда, дар моҳи сентябри соли равон аз ин миқдори маҳсулоти истеҳсол шуда 15 тонна маҳсулот фурӯхта шуда, ҳоло дар анбори он 2 тоннаю 200 килограмм маҳсулоти полиэтиленӣ аз миқдори умумӣ боқӣ мондааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Файзи Бустон айни замон хати дуюми истеҳсолиро аз ҷумҳурии мардуми Чин ворид намудааст ки мутахассисон аз пай насби он мебошанд ва баъди ба кор шурӯъ кардани хати иловагӣ корхонаи мазкур имкони бо ҷои кор таъмин намудани боз 12 нафари дигарро пайдо карда метавонад ҳаҷми истеҳсолотро дар як моҳ то 2,5 баробар зиёд намояд. дар як цех айни ҳол 12 нафар ба кор таъмин мебошанд. ду рӯз пештар таҷҳизотҳо барои цехи дуюм ворид шуданд. бо истифода додани ин цех ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот 2 баробар зиёд мешавад ва шумори коргарон ҳам низ зиёд хоҳанд шуд. дар соли равон дар шаҳри санъатӣ ва саёҳӣ Гулистон 3 корхона мавриди истифода қарор гирифтааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Гулистон аз ҷамъ ки ба истеҳсоли хӯроки чорво машғул мебошад, 5 нафар дар як баст фаъолият дошта, дар як шабонарӯз 24 тонна хӯроки серғизо барои чорво истеҳсол намуда, мувофиқи фармоиши фермаҳои чорводорӣ ва паррандапарварӣ фаъолият доранд. корхонаи мазкур дар моҳи сентябри соли равон бо истифода аз маҳсулоти хоми воридотӣ 1779 тонна маҳсулот ва дар 9 моҳи ҳамин сол ба маблағи 12 миллиону 6969 сомонӣ маҳсулот истеҳсол намуда, айни замон дар анбор ба маблағи 7 миллиону 839 ҳазор сомонӣ маҳсулоти тайёр захира кардааст. мувофиқи маълумот дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар ин давра 15 корхонаҳои хурду бузурги истеҳсолӣ ва коркарди маҳсулоти гуногун мавриди истифода қарор гирифтанд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Манзил Пласт бо ҷалби 5 нафар коргар ба истеҳсоли дару тирезаҳои пластикӣ машғул буда, дар як моҳ 45 метри квадратӣ дару тирезаҳоро барои хонаҳои истиқоматӣ ва корхонаву идораҳо истеҳсол менамояд. айни замон коргоҳи мазкур ба пуррагӣ фаъолият дошта, кормандонаш дар як моҳ 2000 сомонӣ маош мегиранд. дар сехи шишабурӣ бошад нафари дигар бо истифода аз таҷҳизоти зарурии истеҳсолии туркӣ бо ҷои кор таъмин гаштааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Манзил Пласт бо истифода аз ашёи хоми ватанӣ фаъолияташро ба роҳ мондааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Тоҷир Пласт ба истеҳсоли зарфҳои пластмассӣ бо истифода аз ашёи хоми Узбекистону Россия ва таҷҳизотҳои чинию, туркӣ, олмонӣ, зарфҳои андозаҳои гуногуни обгирӣ машғул буда, ҳамчунин имкон дорад зарфҳои ошхона мувофиқи фармоиш истеҳсол намояд. дар корхонаи мазкур 12 нафар бо ҷои кор таъмин гаштанд. дар як моҳ аз 250 то 350 адад зарфҳои калони обгирӣ истеҳсол менамояд. айни замон дар заминҳои дар ихтиёр дошта, аз паи бунёди сехи нави истеҳсолӣ барои зиёд кардани ҳаҷми маҳсулоти истеҳсолӣ мебошад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хубҷам Инвест самти фаъолият коркарди гандум ва истеҳсоли орд буда 50 нафар коргар дорад ва дар як шабонарӯз иқтидори коркарди 600 тонна гандумро дорад. маҳсулоти истеҳсолии корхонаи мазкур ба тамоми минтақаҳои кишвар содирот мешавад. бо истифода аз таҷҳизотҳои замони муосир, истеҳсоли орд дар як басти корӣ ва маҳсулоти хоми ҷумҳурии Қазоқистон то 6000 халта бо вазни 5, 10, 25 ва 50 килограмми орд истеҳсол мешавад ки корхона ба пуррагӣ фаъолият дорад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хӯроки омехтаи чорво ва паррандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров 22 нафар коргар дошта, дар 10 таҷҳизоти махсус имкони истеҳсоли 25 тонна хӯроки серғизои чорво ва паррандаро дар як соат истеҳсол карда метавонад. ба гуфти мутахассиси коргоҳ, дар ин таҷҳизотҳо дар 3 баст метавонад 18 000 тонна маҳсулот истеҳсол намуда бозори дохиларо таъмин намояд.
ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди абдураҳмон саркор истеҳсоли фаршҳои ороиширо ба роҳ монда мувофиқи фармоиши корхонаву идораҳо ва сокинон маҳсулоти худро аз чӯбу тахтаи ватанӣ истеҳсол менамояд. Дар сехи истеҳсолӣ 5 нафар бо ҷойкори доимӣ таъмин гаштанд ва дар як баст то 5 метри квадратӣ маҳсулот омода менамояд. таҷҳизотҳои истеҳсолӣ аз ҷумҳурии мардуми Чин ворид шудааст ва имкони истеҳсоли тамоми намуди фаршҳои ороиширо дорад. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хуҷанд агро самти фаъолият хушк кардани маҳсулоти кишоварзӣ бештар пиёз ва сабзиро ба роҳ монда мавсимӣ фаъолият дорад. дар як басти корӣ то 30 тонна маҳсулот кор кард ва хушк карда мешавад. айни замон дар интизори ҷамъоварии ҳосили сабзӣ буда аз нимаи дуюми моҳи ноябр фаъолияти худро идома медиҳад. бояд қайд намуд ки маҳсулоти тайёри коргоҳи мазкур барои истеҳсоли хӯрокҳои зудтайёр ба Федератсияи Россия содирот мешавад. аз аввали сол то имрӯз наздик 60 тонна маҳсулот ба маблағи 700 000 сомонӣ содирот намудааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди хуҷанд агро ба кишоварзони вилояти хатлону суғд тариқи шартнома ҳамкорӣ дошта танҳо бо истифода аз маҳсулоти кишоварзии ватанӣ фаъолияти худро ба роҳ мондааст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди дурахшони суғд самти фаъолияташ истеҳсоли мебелҳои гуногуни фармоишӣ буда барои истеҳсоли он 5 нафар дар таҷҳизотҳои ҷопонӣ, туркӣ ва чинӣ фаъолият доранд. дар як моҳ 5, дар як сол 60 баста мебелҳои фармоишӣ истеҳсол менамояд. дар коргоҳ шароитҳои корӣ барои кормандон фароҳам оварда шудааст ва саривақтӣ маош пардохт карда мешавад. Қудратулло Раҳматлоев, Азам Шарифов, ахбор.